Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин фиристодагони Ширӯя, Аштоду Харроди Барзин посухи Хусравро ба Ширӯя оварданд ва ӯро ғамгину андешаманд карданд. Борбади номвар аз баргаштабахтии Хусрав нолид, савганд хӯрд, ки дигар касе ӯро нағмасоз нахоҳад дид ва барои садоқат ба ин савганд ангуштони хешро бурид. Бадхоҳони Хусрав ҳанӯз хавф доштанд, ки шоҳи дерин ба сари тахт бармегардад ва он гоҳ ҳоли онҳо мешавад бад. Аз ин рӯ барпо бархостанд ва аз Ширӯя куштани падар хостанд. Ширӯя аз қудрати онҳо тарсид ва пайи иҷрои талабашон чора дид. Бо фармони ӯ Зод Фаррух шахсе ёфт, ки зуд ба Тайсафун шитофт ва Хусравро кушт. Тӯдаи бадхоҳи Хусрав 15 фарзанди ӯро ҳам ба хун оғӯшт. Имрӯз хоҳем шунид, ки Ширӯя боз чӣ корҳо кард ва роҳи умраш оқибат ба куҷо овард. Гӯяндаҳо Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хуҷамқулов, Сабоҳати Қосим, Назри Яздонӣ ва банда. Достони Ширӯя бо Ширин, зани Хусрави Парвиз, ва кушта шудани Ширӯя. Чу овардам ин рӯзи Хусрав ба бун, ба Ширӯю Ширин кушоям сухун. Чу 53 рӯз бугзашт аз ин, ки шуд кушта он шоҳи боофарин, ба Ширин фиристод Ширӯй кас, ки реману ҷодуӣ дастрас. Ҳама ҷодуӣ дониву бадхӯӣ, ба Эрон гунаҳгортар кас туӣ. Ба тумбал ҳамӣ доштӣ шоҳро, ба чора фуруд оварӣ моҳро. Битарс эй гунаҳгор, назди ман ой, ба айвон чунин шоду эмин мапой. Барошуфт Ширин зи пайғоми ӯй, ваз он бегунаҳ зишт дашноми ӯй. Чунин гуфт: кон кас ки хуни падар бирезад, мабодош болову фар. Набинам ман ин бадкунишро зи дур, на ҳангоми мотам, на ҳангоми сур. Дабире биёвард андӯҳбаре, ҳамон сохта паҳлавӣ дафтаре. Бадон марди донанда андарз кард, ҳама хоста пеши ӯ арз кард. Ҳами дошт лахте ба сандуқ заҳр, ки заҳраш набоист ҷустан ба шаҳр. Ҳами дошт он заҳр бо хештан, ҳама дӯхт сарви чаманро кафан. Фиристод посух ба Шерӯй боз, ки эй тоҷвар шоҳи гарданфароз, суханҳо ки гуфтӣ ту баргасту бод, дилу ҷони он бадкуниш паст бод. Куҷо ҷодуӣ дар ҷаҳон ҷуз ба ном, шунудасту будаш аз ин шодком. Вагар шоҳ аз ин расму андоза буд, ки рои вай аз ҷодуӣ тоза буд. Ки ҷоду будӣ кас ба мушкӯи шоҳ, ба дида бидидӣ ҳаме рӯи шоҳ. Маро аз пайи фарраҳӣ доштӣ, ки шабгир чун хашм нагмоштӣ. Зи мушкӯи заррин маро хостӣ, ба дидори ман ҷон биёростӣ. Зи гуфтори чунин сухан шарм дор, набояд сухан каж бари шаҳриёр. Зи додори некидиҳиш ёд кун, ба пеши кас андар магӯ ин сухун. Бибурданд посух ба наздики шоҳ, барошуфт Шерӯй аз он бегуноҳ. Чунин гуфт каз омадан чора нест, чу ту дар замона суханхора нест. Биёю сари тоҷи моро бубин, агар ҳаст зебанда кун офарин. Чу бишнид Ширин пур аз дард гашт, бупечид ранги рухаш зард гашт. Чунин дод посух ки назди ту ман наёям магар бо яке анҷуман. Ки бошанд пеши ту донандагон, ҷаҳондидаву чиз хонандагон. Фиристод Шерӯй 50 мард, биёвард донандаву солхӯрд. Ваз он пас ба Ширин фиристод кас, ки бархезу пеш ою гуфтор бас. Чу Ширин шунид он кабуду сиёҳ, бипӯшиду омад ба наздики шоҳ. Бишуд тез то гулшани шодагон, ки буд ҷои гӯянда озодагон. Нишаст аз паси пардаи подшоҳ, чунон чун бувад мардуми порсо. Ба наздики ӯ кас фиристод шоҳ, ки аз суги Хусрав даромад 2 моҳ. Кунун ҷуфти ман бош то бархӯрӣ, бадон то бари кеҳтаре нангарӣ. Бидорам туро ҳамбасони падар, ваз он низ номитару хубтар. Баду гуфт Ширин ки додам нахуст, бидеҳ вонгаҳи ҷони ман пеши туст. Аз он пас наёсоям аз посухат, зи фармону рою дили фаррухат. Бадон гашт Шерӯй ҳамдостон, ки баргӯяд он хубрух достон. Зани меҳтар аз парда овоз дод, ки эй шоҳ пирӯз бодиву шод. Ту гуфтӣ ки ман бадзану ҷодуям, зи покиву аз ростӣ як сӯям. Баду гуфт Шерӯй буд ин чунин, зи тезӣ ҷавонон нагиранд кин. Чунин гуфт Ширин ба озодагон, ки буданд дар гулшани шодагон. Ки аз ман чӣ дидӣ шумо аз бадӣ, зи ториву кажживу нобихрадӣ? Басе сол бонуи Эрон будам, ба ҳар кор пушти далерон будам. Наҷустам ҳамеша ҷуз аз ростӣ, зи ман дур буд кажживу костӣ. Худованд донад зи рози ҷаҳон, ки ӯ донад аз ошкору ниҳон. Каз он гаҳ ки дар пардаи Хусравам, на бар бад ғунудам, на ҳам биғнавам. Басе кас ба гуфтори ман шаҳр ёфт, зи ҳар гунае аз ҷаҳон баҳр ёфт. Ба Эрон кӣ дид аз буна сояам, وگر سایه تاج و پیرایم، بگوید هر آن کس که دید و شنید، همه کار از این پاسخ آید پدید. بزرگان که بودند در پیش شاه، ز شیرین به خوبی نمودند را. که چون او کسی نیست اندر جهان، چه بر آشکارا چه اندر نهان. چنین گفت شیرین که ای مهتران، جهان دیده و کار کرده سران. بسی چیز باشد زنان را بهی، که باشند زیبای تخت مهی. یکی آن که با شرم و با خواسته است، که جفتش بدو خانه آراسته است. دگر آن که فرخ پسر زاید اوی، ز شوی خجسته بیفزاید اوی. سوم آن که بالا و رویش بود، به پوشیدگی نیز مویش بود. بدانگه که من جفت خسرو شدم، به پیوستگی در جهان نو شدم. چو بی کام و بی دل بیامد ز روم، نشستش نبود اندر این مرز و بوم. از آن پس بدان کامگاری رسید، که کس در جهان آن ندید و شنید. وزو نیز فرزندم آمد چهار، بدیشان چنان شاد بود شهریار. چون نستور و چون شهریار و پرود، چو مردان شهان تاج چرخ کبود. ز جم و فریدون چو ایشان نزاد، زبانم مباد ار بپیچم ز داد. که هر چار اکنون به خاک اندرند، گرازان به مینوی پاک اندرند. بگفت این و بگشاد چادر ز روی، همه روی ماه و همه پشت موی. سه دیگر چنین است رویم که هست، یکی گر دروغ است بنمای دست. مرا از هنر موی بود در نهان، که آن را ندیدی کس اندر جهان. نمودم همه پیشت این جادویی، نه از تنبل و مکر و از بدخویی. نه کس موی او پیش از این دیده بود، نه از مهتران نیز بشنیده بود. ز دیدار پیران فرو ماندند، هیو زیر لبها برافشاندند. چو شیروی رخسار شیرین بدید، روان نهانش ز تن برپرید. ورا گفت جز تو نباید کسم، چو تو جفت یابم ز ایران بسم. زنی خوب رخ پاسخش داد باز، که از شاه ایران نیم بی نیاز. دو حاجت بخواهم که فرمان دهی، که بر تو بماناد شاهنشهی. بدو گفت شیروی جانم تو راست، دگر آرزو هر چه خواهی رواست. بدو گفت شیرین که هر خواسته، که بودم بر این کشور آراسته. از این پس سپاری یکایک به من، همه پیش این نامدار انجمن. بدین نامه اندر زنی خط خویش، که بیزارم از چیز و از کم و بیش. بکرد آنچه فرمود شیروی زود، زن از آرزوها چو پاسخ شنود. براه آمد از گلشن شادگان، ز پیش بزرگان و آزادگان. به خانه شد و بنده آزاد کرد، بدان خواسته بنده را شاد کرد. دگر هرچه بودش به درویش داد، بدان کو ورا خویش بود بیش داد. ببخشید چندی به آتشکده، چی بر جای نوروز و جشن سده. دگر بر کنامی که ویران بودی، رباطی که آرام شیران بودی. به مزد جهاندار خسرو بداد، به نیکی روانی ورا کرد شاد. بیامد بدان باغ و بگشاد روی، نشست از بر خاک بیرنگ و بوی. ҳама бандагонро бари хеш хонд, мар он ҳар якеро ба хубӣ нишонд. Чунин гуфт аз он пас ба бонги баланд, ки ҳар кас ки ҳаст аз шумо арҷманд, ҳама гӯш доред гуфтори ман, набинад касе низ дидори ман. Битарсед аз довари додхоҳ, фурӯзандаи ахтару хуру моҳ. Магӯед яксар ҷуз аз ростӣ, наёяд зи донандагон костӣ. Казон пас ки ман пеши Хусрав шудам, ба мушкӯи заррини ӯ нав шудам. Сари бонувон будаму фарри шоҳ, аз он пас чӣ пайдо шуд аз ман гуноҳ? Набояд сухан ҳеҷ гуфтан ба рӯй, чӣ рӯй ояд андар зани чораҷӯй. ҳама яксар аз ҷой бархостанд, забонҳо ба посух биёростанд, ки эй номвар бонуи бонувон, сухангӯву донову равшанравон, ба Яздон ки ҳаргиз туро кас надид, на низ аз паси парда ово шунид. Ҳамоно зи ҳангоми Ҳушанг боз, чу ту низ наншаст бар тахти ноз. Ҳама ходимону парастандагон, ҷаҳонҷӯву бедордил бандагон, ба овоз гуфтанд кай сарфароз, ситуда ба чину ба руму тароз. Ки орад сухан гуфтан аз ту ба бад, бадӣ кардан аз рӯи ту кай сазад? Чунин гуфт Ширин ки он бадкуниш, ки чархи баландаш кунад сарзаниш, падарро бикушт аз пайи тоҷу тахт, каз ин пас ду чашмаш мабинод бахт. Магар маргро пеш девор кард, ки марги падар зон нишон хор кард. Паёме фиристод наздики ман, ки торик шуд ҷони борики ман. Бадон гуфтам ин бад ки то зиндаам, ҷаҳонофаринро парастандаам. Падидор кардам ҳама роҳи хеш, пур аз дард будам зи бадхоҳи хеш. Пас аз марги ман бар сари анҷуман, забонаш магар бад сарояд зи ман. Зи гуфтори ӯ вижа гирён шуданд, ҳам аз дарди Парвиз бирён шуданд. Чу рафтанд гӯяндагон назди шоҳ, шунида бигуфтанд аз он бегуноҳ. Бипурсид Ширӯй кон некхӯ, дигар аз чӣ чиз омадаш орзу. Фиристод Ширин ба Ширӯй кас, ки акнун яке орзу монду бас. Кушоям дари дахмаи шоҳ боз, ба дидори ӯ омадастам ниёз. Чунин гуфт Ширӯй кин ҳам равост, ба дидори он меҳтару подшост. Нигаҳбон дари дахмаро боз кард, зани порсо мӯя оғоз кард. Бишуд чеҳр бар чеҳри Хусрав ниҳод, гузашта суханҳо همه کرد یاد. همانگاه زهری هلاهیل بخورد، ز شیرین روانش برآورد گرد. نشسته بری شاه پوشیده روی، به تن در یکی جامه کافور بوی. به دیوار پشتش نهاده بمرد، بمرد و ز گیتی ستایش ببرد. چو بشنید شیروی بیمار گشت، ز دیدار او پر ز تیمار گشت. بفرمود تا دخمه دیگر کنند، ز مشک و ز کافورش افسر کنند. دری دخمه شاه کرد استوار، بر این بر نیامد بسی روزگار. که شیروی را زهر دادند نیز، جهان را ز شاهان پر آمد قفیز. به شومی بزاد و به شومی بمرد، همان تخت شاهان پسر را سپرد. کسی پادشاهی کند 7 ماه، به هشتم ز کافور یابد کلاه. کند گیرد بر گردن خود بزه، از آن پادشاهی چه یابد مزه؟ به گیتی به بهتر از گاه نیست، بد بدتر از عمر کوتاه نیست. کنون پادشاهی شاه اردشیر، بگویم که پیش آمدم ناگزیر. Подшоҳии Ардашери Ширӯй 6 моҳ буд. Бар тахт нишастани Ардашери Ширӯй ва андарз кардан ба сардорон. Чу биншаст бар тахт шоҳ Ардашер, аз Эрон бирафтанд бар нову пир. Басе номдорони гашта кӯҳан, бадон то чӣ гуна барояд сухан. Бари шоҳ биншаста аз ҳар сӯе, ҳамон номдорон ба ҳар паҳлӯе. Забон баркушод Ардашери ҷавон, чунин гуфт кей кор дида гавон. Ҳар он кас ки бар тахти шоҳӣ нишаст, кушода забон боду яздон параст. Бар оини шоҳони пешин равем, ҳамон аз паси фарраи дин равем. Ба яздони некӣ диҳиш ёд бод, ҳама кардану кори мо дод бод. Гаронмоягонро гиромӣ кунам, парастандагон низ номӣ кунам. Кунам тоза оини нӯшин равон, шавад шод озодагонро равон. Наёбанд ором аз ман бадон, набошам замони абе мӯбадон. Зи ман густурад дар ҷаҳон эманӣ, ниҳонӣ кунам расми оҳарманӣ. سپه را به اندازه پایه دهم، به هر کارشان نیز مایه دهم. به دینار ایشان کنم شادمان، نباید که باشد کسی بدگمان. هر آن کس که امید دارد به ما، بگوید کنم در زمانش روا. ز لشکر یکی گر ز فرمان ما، برون آید از عهد و پیمان ما. جز از کشتن او نباشد روا، چنین است با دفره ناسزا. به پرویز خسرو سپردم سپاه، که از داد شاد است و شادان ز شاه. به ایران چو باشد چنو پهلوان، بمانید شادان و روشن روان. بسی کس به گفتارش آرام یافت، وز آرامی او هر کسی نام یافت. ناخوش بودن گراز از پادشاهی اردشیر و به چاره او کشته شدن اردشیر به دست فیروز خسرو. پس آگاهی آمد به سوی گراز، کزو بود خسرو به گرم و گداز. فرستاد گوینده ای را ز روم، که در خاک شد تاج شیروی شوم. که جانش به دوزخ گرفتار باد، سر دخمه او نگونسار باد. چو خسرو که چشم و دل روزگار، نبیند چنو نیز یک شهریار. که ما را رسید از وی این سروری، از او بازگشتم به فرمانبری. کی دانیست هرگز که سروی بلند، به باغ از گیا یافت خواهد گزند. زمانه فرو دارد او را ز تخت، بتابد به یک باره زو روی بخت. شود چرخ گردنده با او بکین، کند بهر او را نهان در زمین. بگیرد از او مهتری خور و ماه، ستاند ز شاه چنان تاج و گاه. چو شیروی را شهریاری دهد، همه شهر ایران به خواری دهد. نبودم من آگه که پرویز شاه، ز گفتار آن بدتنان شد تباه. چو او رفت و شد تاجدار اردشیر، نزو شاد باشند برنا و پیر. نخواهم که باشد چنو شهریار، اگر چند بی شاه شد روزگار. که او را بسی داوری در سر است، همان رای با لشکر دیگر است. مرا گر ز ایران رسد رنج بهر، نمانم که بر وی جهد باد شهر. بیایم کنون با سپاهی گران، ز روم و ز ایران گزیده سران. ببینیم تا کیست آن کدخدای، که باشد پسندش بدین گونه رای. چنان برکنم بیخ او را ز بن، کزان پس نراند ز شاهی سخن. نوند برافگند پویان به راه، به نزدیک پیران ایران سپاه. دگرگونه آهنگ بدکامه کرد، به پیروز خسرو یکی نامه کرد. که شد تیره آن تخت شاهنشهان، جهانجوی باید که بندد میان. توانی مگر چاره ساختن، ز هر گونه اندیشه انداختن. بجویی بسی یار برنا و پیر، جهان را بپردازی از اردشیر. وزان پس بیابی همه کام خویش، شوی ایمن و شاد از آرام خویش. گر ایدون که این راز بیرون دهی، همه خنجر کینه را خون دهی. من از روم چندان سپاه آورم، که گیتی به چشمت سیاه آورم. به ژرفی نگه دار گفتار من، مبادا که خوار آیدت کار من. نباید که گردی به خیره هلاک، ز گاهی بزرگی مشو زیر خاک. پشیمانی آنگه ندارد سود، چو شمشیر من سر به کینه درود. Чу пирӯзи хусрав чунин нома дид, ҳама пешу пас рои худкома дид. Басе кард андеша дар ин сухан, бизад рой бо меҳтарони куҳан, ки ин кор пеш омадам ногаҳон, шавад ошкоро бар ӯ бар ниҳон. Чунин посух омад зи пирон бадӯй, ки эй пурҳунар меҳтари номҷӯй, гар эдун ки ин шоҳ гардад табоҳ, табаҳ гаштани мо сазад зин гуноҳ. Чунин бад макун ту ба гуфти гуроз, ҳамон чораи кор неку бисоз. Бикун посухи нома андар хураш, аз ин хоб бедор гардон сараш. Бигӯяш макун рои яздон табоҳ, мадеҳ дев ро бар дили хеш роҳ. Барандеш аз кори парвиз шоҳ, аз он носазовор кори табоҳ. Чу ӯ ро фуруд оваридӣ зи тахт, шуд аз тухми сосон ба як бор бахт. Чу ширӯй бар тахти шоҳӣ нишаст, камар бар миёни каёнӣ бубаст. Ҳама орзу рӯзи парвиз буд, ки мағзаш ба ҳар корҳо тез буд. Дигар гашт гетӣ аз он сон ки буд, наёвард аз он мояи кор суд. Чунон шуд зи беҳуда кори ҷаҳон, ки якбора шуд некӯиҳо ниҳон. Кунун то ба ҷои Қубод Ардашер, ба шоҳӣ нишаст аз фарози сарир. Ҷаҳон шуд зи авранги ӯ шодмон, бинозад зи фарраш замину замон. Чӣ бояд ки арманда гетӣ чунин, пурошӯб гардад зи дарду зи кин. Макӯбед дарҳои бадро ба мушт, на фаррух бувад бегунаҳ шоҳ кушт. Набояд ки ин гунбади тезгард аз Эрон барорад аз ин кина гард. Битарсам ки яздон бар эрониён аз ин бадтариҳо сар орад замон. Чу пирӯз бишнид аз ин гуна панд, навишт ӯ яке номаи судманд. Ба назди гуроз он бади баднажод, ки чун ӯ сипаҳбад ҷаҳонро мабод. Чу огоҳ шуд зон суханҳо гуроз, ту гуфтӣ касе дил гирифташ ба коз. Зи фирӯзи хусрав барошуфт сахт, сипаҳбад баророст ҳар гуна рахт. Бифармуд лашкар ки берун шаванд, ваз он шаҳр яксар ба ҳомун шаванд. Аз ин огаҳӣ сӯи фирӯз рафт, ҳаюне барафканд фирӯз тафт. Ба назди Тухору мар ӯро бихонд, аз ин дар суханҳо фаровон биронд. Зи кори гурозаш чу дод огаҳӣ, вазон кина бо тоҷи шоҳаншаҳӣ. Ба Фирӯзи Хусрав зи назди Тухор чунин посух омад, ки эй номдор, ба хуни бузургони Эрон макӯш, сухан ҳарчи гӯяд гуроз он ниюш. Чу он нома бинвиштаи сӯи ӯй, наёяд магар назди ту кинаҷӯй. Чу Пирӯзи Хусрав чунин нома дид, аз андешаи бад дилаш нарамид. Дили равшани номвар шуд сиёҳ, ки то чун кунад бад бадон подшоҳ. Варо хонди ҳар замон Ардашер, ки гӯянда марде буду ёдгир. Бар осой дастур будӣ варо, ҳамон низ ганҷур будӣ варо. Биёмад шаби тирагун, бор ёфт, майи равшану чарб гуфтор ёфт. Нишаста ба айвони хеш Ардашер, тани чанд бо ӯ зи барнову пир. Чу Пирӯзи Хусрав биёмад бараш, ту гуфтӣ зи гардун баромад сараш. Бифармуд то баркашиданд руд, шуд айвони ӯ пур зи бонги суруд. Чу ниме шаби тира андар кашид, сипаҳбад майи якманӣ баркашид. Шуда маст ёрони шоҳ Ардашер, намонд ҳеч ромишгари ёдгир. Бадандеш ёрони ӯро биронд, ба ҷуз шоҳу Пирӯзи Хусрав намонд. Ҷафопеша аз пеши хона биҷаст, лаби шоҳ бигрифт ногаҳ ба даст. Ҳаме дошт то шуд табоҳ Ардашер, ҳама кох шуд пур зи шамшеру тир. Ҳама ёри Пирӯзи Хусрав буданд, агар навҷаҳонҷӯй, агар гав буданд. Варо подшоҳӣ 2 маҳ буду 4, бадин сон зи умраш баромад димор. Ҳаюне барафканд назди гуроз, яке номае низ бо он дароз. Фиристода чун шуд ба наздики ӯ, чу хуршед шуд ҷони торики ӯ. Биёвард аз он бум чандон сипоҳ, ки бар муру бар паша барбаст роҳ. Ҳаме тохт чун бод то Тайсафун, сипоҳаш ҳама даст шуста ба хун. Чу овард аз он рӯи Эрон сипоҳ, пазира шудандаш бузургон бароҳ. Зи лашкар наёраст дам зад касе, набуд худ бадон шаҳр мардум басе. Гуроз андар омад ба шаҳр андарун, на дастур ро монду на раҳнамун. Яке ҷой бугзид холӣ гуроз, нишастанд бо ӯ бузургон бароз. Чу букшод Фирӯзи Хусрав забон, чунин гуфт: эй номвар паҳлавон, киро баргузидӣ ба шоҳаншаҳӣ, ки зебанда бошад ба тоҷи меҳӣ? Чунин дод посух набарда гуроз, ки чизе надорем аз Эрон бароз. Бубинед фардо яке шоҳи нав, нишаста абаргоҳ чун моҳи нав. Ба дониш бувад мардро обрӯй, ба бедонишӣ то тавонӣ мапӯй. Сухан хуб гӯяд чу дорад хирад, чу бошад хирад раста гардад зи бад. Накӯтар ҳунар мардро бихрадист, ки кори ҷаҳону раҳи эзадист. Ба коре ки зебо набошад касе, набояд ки ёд оварад зон басе. Ки худро бадон хира расво кунад, вагарчанд кирдори воло кунад. Чу аз сар хирад рафту аз чашм шарм, ҳамон ному нангу ҳамон сарду гарм. Надорад аз ин ҳеҷ номард бок. Чӣ он мард зинда, чӣ дар зери хок. Ҳама некӯӣ пеша кун гар тавон, ки бар кас намонад ҷаҳон ҷовидон. Ҳама мардумӣ бояд оини ту, ҳамон родиву ростӣ дини ту. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.